ҳамватанони бурунмарзии мо дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия низ фаъолияти назаррас доранд. Аз ҷумла таи чанд соли охир онҳо ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳ намуда, маҳсулоти гуногунро дар шароити гармхона парвариш мекунанд. Аҳлиддин Исматов, ки беш аз 5 сол аст дар ин минтақаи Федератсияи Россия ним гектар заминро ба ихтиёр гирифтааст, асосан ба пиёзкорӣ машғул аст. Ӯ мегӯяд таҷрибаи аз аҷдодон омӯхтааш дар Тоҷикистони офтобрӯя имрӯз барояш фаъолияти кишоварзиро осон кардааст. ба гуфтаи ӯ солҳои аввал мушкилиҳо дар самти парвариши зироати кишоварзӣ ҷой доштанд, вале бо омӯзиши иқлим ва маслиҳатҳои муфиди мутахассисон камбудиҳо бартараф гардиданд. Аҳлиддин Исматов бо ҷалби 10 нафар коргар дар мавридҳои зарурии атрофи ниҳолони пиёзро аз алафҳои бегона тоза намуда, ҳамзамон дигар корҳои агротехникиро анҷом медиҳад. Нашрунамои ин маҳсулоти серхаридор хеле хуб ба назар мерасад. Чанд сол шуд дар мин соҳа кор кардем пиёз сабз ай 2005 омадем дар мин Россия 15 сол шуд хлорашгар дар мин теписҳо кор менем ай моҳи сентябр сар менем то моҳи мая сабзаводи мо давом дорад. ба иттилои Аҳлиддин Исматов дар шароити гармхона рӯёндани ҳосили дилхоҳ хеле заҳматталаб ва серхароҷот аст, вале ҳар кор дар аввал душворӣ дорад, мегӯяд ӯ. Агар кишоварз сари вақт корҳои лозимаро иҷро намояд, метавонад аз меҳнати анҷомдодааш натиҷаи хуб ба даст орад. ӯ мегӯяд дар оянда вобаста ба талаботи бозор мақсад доранд бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда парвариши сабзавотро дар шароити гармхона ба таври васеъ роҳандозӣ намоянд, ки дар ин замина барои дастгирии ҳамватанон низ имконият фароҳам меояд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Екатеринбург, ҷаҳонамо.